Салом алейкум, подписчики азиз. Хуш омадед ба сайти 550 ҳунар. Бародаро, ина як ҳунаре ки ба шумо нишон медиҳам. Бисёртон савол медиҳанд ки ана як чизе бисоз ки дар бесветӣ, свет яъне боша. Бародар, ина медидести, ина акклиматорча. Мисол, акклиматор. Ана дар корвон мефурӯшанд, дар кушониён мефурӯшанд. Ина баракашда нигоҳ кунед. Ана як прибори дигаи хушчур тамошо кунед, нишон додистем. Ана мефаҳмед. Ия метавонед ки ози мо инамиҷада як бародар мо ина дута освещение, дута лампочкаи энергосберегающий камасраф задагай. Ина бародаро ба ҳамин мисол рӯшанӣ карда ва корбор пешрафтеста. Ягон қиндӣ нест. Агар акклиматори калон бизанед, бо мисол метавонед ки мисол ягон чизи дигарам ана истифода баред. Бисёри хонада мисол свето, як хел қишлоқода метавонад свето мисол бимбара. Метавонед ҳамин варианта. Ман дар шумо нишон дода будам, гуфта будам ки таи 10,000 сомон да расход мешавад ва як мисол какта освещение бародаро. Освещение ки мисол ана мисол плитам хай метавонӣ зада мисол якта. Ана инаиш чиста рӯшанӣ ки мисол хона торик намешава ба воситаи мисол акклиматор инами чизак. Хуб, бародаро, агар хоҳед комментария да нависед. Ман номерорам дар рӯи экран мемонам. Агар хоҳед WhatsApp да бинависед, чиста ман суратча мегирам, дар шумо ҳар яктатонда мепартом. Шумо бо диққат хушрӯ ҳамин чиз метавонед харидорӣ кунед, бародаро. Ин варианти хубтаракай. Фақат бо диққат тамошо кунед. Ягон ҷои қиндиш нест, ина ҷои розетка дора, включатель, ҷои телефон ҳатто. Хуб, бародаро, раҳмат. Подписаться кунед.